салом алейкум, мегзарем бо ҳамроҳи шумо ба дарси навбатии физика ва дар ин ҷо мо мегзарем ба машқи 360 ва дар машқи 360 гуфта шудааст, ки металл бо рӯшноии басомадаш 10,10 дараҷаи 15 ҳерц афканда шуд. Энергияи афканишотро муайян кунед. Доимии Планкаро бо чунин миқдор, яъне ки ҷоул зарби секунд воҳидаша қабул кунед. Мо медонем, ки энергия баробар аст ба чӣ? Ба H доимии Планка зарби басомад. Чунин формуларо дорем. Хуб, ин дар синфи 9 аст ва дар ин ҷо бошад мо ба ҳамроҳи шумо H-ро мегузорем 663 зарби 10 дараҷаи минуси 34, ино ҳамаш дар системаи си мебошанд ва зарб мекунем бо 10 зарби 10 дараҷаи 15 ва ин баробар мешавад ба хуб, агар 663-ро бо 10 зарб кунем, агар мешавад 663 зарби 10 дараҷаи минуси 19. Хуб, ҷавоби Б мешавад, ва менависем 663 зарби 10 дараҷаи минуси 19 ҷоул. Ва ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 361. Рӯшноии басомадаш 3 зарби 10 дараҷаи 19 ҳерцро ба сатҳи металл равон карданд. Энергияи рӯшноиро ёбед. Доимии Планка чунин мебошад. Ва дар ин ҷо низ мо бо ҳамроҳи шумо чиро меёбем? Энергияи рӯшноиро. Боз аз ҳамин формула истифода мебарем ва зарб мекунем 3 зарби 10 дараҷаи 19 зарби 663 хуб зарби 10 дараҷаи минуси 34. Ва ин мешавад баробар ба 19,89 зарби дар ин ҷо х мемонем. Хуб, вақте ки агар мо гузарондем аз як хат ба хати дигар, зарбро бо чунин тарз, яъне ки х ишорат мекунем ва ин мешавад зарби 10 дараҷаи минуси 15 ҷоул. Мегузарем ба машқи 362. Манбаи рӯшноии фотонҳои энергияшон чунин миқдорро меафканад, яъне ки бо чунин энергия меафканад рӯшноии фотонҳоро. Басомади фотонҳоро ёбед. Фотон ин ҳамон чизе аст, ки як миқдори рӯшноӣ, бигӯем агар мешавад. Хуб, мо бояд дар ин ҷо басомадро ёбем, яъне ки басомад мешавад Е тақсими чӣ? Тақсими H. Ва агар ин миқдорро монем, агар 33,15 зарби 10 дараҷаи минуси 14 тақсими 663 зарби 10 дараҷаи минуси 34 ва ин мешавад баробари ба 5 зарби 10 дараҷаи 20. Хуб, 5 зарби 10 дараҷаи 20 ҳерц мешавад. Ва ҷавоби Д-ро интихоб мекунем. Ҷавоби Д-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 363. Манбаи рӯшноии фотонҳои басомадашон чунинро меафканад. Энергияи фотонҳоро ёбед, яъне ки боз ҳам энергияи фотонҳо ин энергияи рӯшноӣ мебошад. Мемонем ва ҳал мекунем. Яъне ки 5 зарби 10 дараҷаи 20 зарб мекунем ба 663. Мо инро ёфтем. Хуб, дар ин ҷо мо бояд энергияро ёбем. Энергия дода шудааст. Дар ин чӣ мо ёфта будем? Хуб, ва ҷавобаш чунин мешавад. Ва ҷавоби чиро? Б-ро ба ҳамроҳи шумо мо интихоб мекунем дар машқи 363. Мегузарем ба машқи 364. Маълумоти ҷадвалро истифода бурда энергияи афканишоти рентгениро муайян кунед, яъне ки боз ҳамон формуларо истифода мебарем ва шумо метавонед дар ин машқ танҳо H дар ин ҷо дода шудааст. Хуб, энергияи афканишоти рентгенӣ ва басомад дода шудааст. Басомадро бо энергия зарб мекунед ва меёбед ҷавобашро. Он қадар қиин нест. Мегузарем ба машқи 365. Энергияи максималии гамма-афканишот ба чунин миқдор баробар аст. Басомади максималии афканишотро муайян кунед, яъне ки аз ҳама энергияи калонтарин ки афканишот мекунад, ин гамма-афканишот аст, баъдан рентген ва дигару дигарҳо. Аз ҳама энергияи калонтарин ин гамма-афканишот мебошад, яъне ки дорои максималии энергияҳо. Ва дар ин ҷо бояд мо басомадро ёбем. Басомад баробар аст ба Е тақсими H. Хуб,
به تقسیم 8 است و اگر ما در اینجا مونیم انرژیا رو 663 ضرب 10 درجه مینوس 15 خب так و تقسیم میکنیم با 663 خب ضرب 10 درجه مینوس 34 و از اینجا ما با آمرایش ما چیکار میکنیم حساب میکنیم و میبینیم این میشود برابری 100 ضرب 10 درجه 19 هرتز میگذاریم با همش که 366 تا جواب دی رو انتخاب میکنیم در اینجا میگذاریم با همش که 366 و در همش 366 ما باید масаи фотон رو یابیم масаи фотони афганишоти ультрабнавш رو یابیم یعنی که импульс дода шудааст бинед дар ин ҷо импульс дода шудааст импульс баробар аст ба импульс бо ҳарфи калони пеш рад мешавад м зарби c яъне ки c ин суръат аст м бошадагар масса ва p бошадагар импульс мо бояд массаро ёбем аз ин ҷо медонем ки масса мешавад баробар импульс тақсими суръат хуб мемонем ва ҳал мекунем бетмонем ҳал кунем ин якум машқро барои афганишоти ултрабнавш импульс баробар аст 66 зарби 10 дараҷаи минуси 27 хуб тақсим мешавад ба 3 зарби 10 дараҷаи 8 хуб ва ин ҷавоб мешавад агар мо ҳисоб кунем хуб 2 зарби 10 дараҷаи минуси 35 килограмм хуб ҷавоби аро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо массаи фотон ба чунин миқдор яъне килограмм баробар мешавад мегузарем ба машқи 367 машқи 367 электрон аз сатҳи металл бо суръати чунин миқдор канда шуд агар импульси электрон чунин бошад массаи он чӣ қадар аст яъне ки боз ҳамин формуларо истифода мебарем массаи электронро бояд мо ёбем п тақсим мешавад суръат c яъне ки импульси мо баробар аст ба 18 зарби 10 дараҷаи минус 25 ва суръат баробар аст ба 2 зарби 10 дараҷаи 6 хуб инҳамашон дар системаи си мебошанд ва агар ҳисоб кунем дар ин ҷо мешавад 9 зарби 10 дараҷаи минуси 31 килограмм яъне ки электрон чунин массаро соҳиб мебошад ва ҷавоби аро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо мегузарем ба машқи 368 фотоэлектронҳо таҳти таъсири рӯшноӣ ба сатҳи сези равон карда шуда аз сатҳи сези бо суръати чунин миқдор канда шуданд энергияи кинетикии фотоэлектронҳоро муайян кунед яъне ки бояд мо дар ин ҷо бо ҳамроҳи шумо чиро муайян кунем энергияи кинетикии фотоэлектронҳоро энергияи кинетикиро мо ба ҳамроҳи шумо гузашта будем чунин формула дорад яъне ки энергияи ҳаракат аст вақте ки заррачаҳо ва ё ҷисмҳо ҳаракат кунанд онҳо дорои энергияи кинетикӣ мешаванд ва бо чунин формула чӣ мешавад таҷассум меёбад хуб агар мо мондем массаро ва суръатро ва агар ҳисоб кардем дар ин ҷо мо чандро мегирем агар дар кала ҳисоб кардем мешавад ҷавоби 18 мешавад 18 зарби 10 дараҷаи минуси 19 хуб зарби 9 ин 18 мешавад ва 18 зарби 10 дараҷаи минуси чанд 19 мешавад ҷоуль яъне ки ва ҷавоби т-ро интихоб мекунем мегузарем ба машқи 369 бо истифода аз маълумоти ҷадвал импульси фотони афганишоти намоёнро ёбед яъне ки мо импульсро бояд ёбем яъне ки импульс баробар аст ба м зарби c хуб мемонед чизе ки дар ин ҷо дода шудааст барои афганишоти намоён ва ҳисоб мекунед ва ин тахминан ҷавобаш б мешавад агар хато накунам хуб ҷавоби бро дар ин ҷо интихоб мекунем мегузарем ба машқи 370 заррача соҳиби импульси чунин миқдор мебошад суръати ҳаракати заррача чӣ қадар аст яъне ки мо боз аз ин ҷо чиро суръатро ё c-ро мо меёбем п тақсими м мешавад ва п мо бошадагар 18 хуб зарби 10 дараҷаи минуси 23 тақсим мешавад ба 9 зарби 10 дараҷаи минуси 31 хуб ва чанд мешавад ҷавобаш агар мо ҳал кунем
мешавад 2 зарби 10 дараҷаи чанд 8 метр тақсими сония ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи дигарӣ, ба машқи 371 ва дар ин ҷо оварда шудааст ҷадвал ва аз ҷадвал мо бояд чизеро ёбем. Бо истифода аз маълумоти ҷадвал мо бояд импулси фотони афканишоти рентгениро ёбем. Яъне ки мо бояд импулсро ёбем. Формулаи импулсро агар донед, P баробари мешавад М зарби С. Хуб, ва аз ин ҷо чӣ кор мекунем? Меёбем 371 P баробар аст ба М зарби С. Агар афканишоти рентгенӣ чунин бошад, мо мемонем массаашро 2 зарби 10 дараҷаи минуси 29 массаи фотон. Хуб, 2 зарби 10 дараҷаи минуси 29 килограмм зарби 3 зарби 10 дараҷаи 8, яъне ки суръати рӯшноӣ ба чунин миқдор баробар мебошад. Ва мо чиро меёбем? Импулси ин фотонро меёбем ва ин мешавад баробар ба 66 зарби 10 дараҷаи минуси 21. Хуб, минуси 21 килограмм на метр тақсими сония. Ва ҷавоби С-ро ба ҳамроҳи шумо дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 372. Импулси фотони дарозии мавҷаш чунин миқдорро ёбед. Дарозии Планкро чунин миқдор қабул кунед. Яъне ки мо медонем чиро? Яъне ки ба мо баробар аст энергия ёки импулс, аз импулс истифода барем, импулс баробар аст ба ЧH тақсими лямбда. Хуб, чунин формуларо дорем ва ин формуларо низ мо бароварда метавонем дар дарсҳои теория ин формуларо мо бароварда будем. Хуб, агар гузоштем, ин мешавад 63 зарби 10 дараҷаи минуси 19. Хуб, тақсими дарозии мавҷ ин лямбда 3 зарби 10 дараҷаи минуси 9, ҳамаш дар системаи Си аст. Ва агар инро ёбем, агар миқдоран 2.21 мешавад. 2.21 зарби 10 дараҷаи чанд? Хуб, дар ин ҷо 34 аст. Бахшед 34 мемонем ва 25 мешавад. Зарби 10 дараҷаи минуси 25. Ҷавоби С-ро мо ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Яъне ки мешавад 2.21 зарби 10 дараҷаи минуси 25 килограмм метр тақсими сония. Ва ҷавоби С-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 373. Бо истифода аз маълумоти ҷадвал импулси фотони афканишоти инфрасӯхро ёбед. Яъне ки чунин машқро мо ба ҳамроҳи шумо иҷро карда будем. Хуб, мо бояд импулсро ёбем. Формулаи импулсро шумо медонед ва ман дӯст мемонам ва метавонед ки дар коммент нависед. Мегузарем ба машқи 374. Импулси фотони массааш чунин миқдорро ба чунин суръат баробар аст. Суръати ҳаракати фотонро муайян кунед. Яъне ки импулсаш ба чунин миқдор мебошад, мо бояд суръатро чӣ кор кунем? Муайян кунем. Суръат баробар аст ба боз мегӯем импулс тақсими чӣ? Тақсими масса. Яъне ки импулсро агар монем 27 мешавад зарби 10 дараҷаи минуси 23 тақсим мешавад ба 9 зарби 10 дараҷаи минуси 31. Ин баробар мешавад ба чанд? Ба 3 зарби 10 дараҷаи агар гирем агар 8 мешавад. Хуб, метр тақсими секунд. Ва ҷавоби Б-ро ба ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 375. Радифи сунъии Замин спутник, яъне ки барои мушоҳида кардан ва инчунин санҷидани ҳарорати Замин истифода бурда мешавад. Кадоме аз намудҳои радиатсияи электромагнитиро ҳисобкунии радиф метавонад мушоҳида кунад? Ин нурҳои чӣ мебошад? Инфрасурх мебошад. Ин ҳатман нурҳои инфрасурх аст. Ва ҷавоби С-ро дар ин ҷо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 376. Электрон бо суръати чунин миқдор ҳаракат мекунад. Импулси онро ёбед. Яъне ки мо бояд импулсро ёбем. Боз ҳамин формула М зарби С. Ҳамаш дода шудааст. Метавонед ки ҳисоб кунед. Он қадар қиён нест.
خب میگذاریم با مشق 377. در مشق 377 دیده شده است که باز جدول با استفاده از معلومات جدول масаи фотони афганишоти намоёнро ёбед. یعنی که масса رو در اینجا می‌بینیم. خب масса میشود برابر импульс тақсими суръат, яъне ки v яъне ки c. хоб метавонем боз c ро низ гирем ва импулсро агар мондем афганишоти намоён ин мешавад 13.2 зарби 10 дараҷаи минуси 28. хоб тақсим мешавад ба 3 зарби 10 дараҷаи чанд 8. ва агар мо ҳисоб кунем агар миқдоран 4 чанд мешавад. хоб 4 зарби 10 дага хато накунам. 4 зарби 10 дараҷаи минуси 36. хоб ва менависем 4 зарби 10 дараҷаи минуси 36 килограмм. ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем бо амроҳи шумо. Дар машқи 376 мегзарем ба машқи 77 буд ва мегзарем ба машқи 378. ҳангоми бо суръати чунин миқдор ҳаракат кардан электрон соҳиби импулси чунин миқдор мешавад, яъне ки мебошад. массаи электрон чӣ қадар аст? массаи электронро бояд мо аз ёд донем. массаи электрон баробари 9 зарби 10 дараҷаи минуси 1 килограмм аст. агар боз аз формула истифода баред, агар m баробари импулс тақсими суръат, ин ҷавоб мешавад баробар ба 9 зарби 10 дараҷаи минуси 1 килограмм. ин массаи электрон аст. бояд инро шумо чӣ кор донед? Аз ёд донед. массаи электронро боз чунин ишора мекунад. баъд ҷавоби Д-ро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем дар машқи 378. ва мегзарем ба машқи 379. бо истифода аз маълумоти ҷадвал импулси фотони афганишоти ультрабинавшро ёбед. хоб ин монанд аст ба машқи 377 ва аз формулаи боз ҳамин импулс истифода мебарем. м зарби c ва мегзорем ва мебинем. фикрам дар ин ҷо агар ҳамхол ҳисоб кунем, агар ҷавоб c мешавад. ва ҷавоби c-ро чӣ кор мекунем? Бо амроҳи шумо дар ин машқ интихоб мекунем. хоб дар ҳамин ҷо дӯстон мо дарсро ба охир мерасонем ва то дарсҳои оянда.